салом алейкум як борига тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам ноҳид муродов. Шумо дар канали Like TJK қарор доред ва имрӯз як хабари муҳимро ба сами шумо хостем расонем. Хатари муҳим аст. Хатар бемории ин хитоӣ Тоҷикистонро ҳар рӯз таҳдид кардеса. Бародарони азиз, рӯзи 3 апрел ба қайд 29 буд ё апрел буд, ба қайд гирифта буданд ки дар Тоҷикистон 15 ҳодисаи ҳам бемории хитоӣ ба сабт гирифта шудааст. 10 ҳодисаш дар вилояти Суғ будай, 5 ҳодисаш дар шаҳри Душанбе будай. Бародарони азиз, ва имрӯз 2 май аст. 2 май имрӯз бо ба қайд гирифтанд ки ин 15 нафар ба 32 нафар расидагия. Бародар, афзоиш ёфтесай ин бемории хитоӣ дар Тоҷикистон. хутуна эҳтиёт кунед бародарон, чи дар Россия, чи дар Тоҷикистон. Бародарони азиз, хутуна эҳтиёт кунед. ана бо хабар ие ки аз берун мутахассисони беҳдошти саломатӣ намедонам ҷаҳонӣ барои кӯмак барои Тоҷикистон даъват кардан омадагиянд. ба парвози махсуси Somon Air омадагиянд барои кӯмак барои мардуми тоҷик ки ин хатарро рафъ кунанд. бародарони азиз, ҳассос набошед. куме ки Тоҷикистон моро мебинанд ё мешунаванд, ҳассос набошед. бародарони азиз, дар ноҳияҳои тобе марказ 5 нафар имрӯз ба қайд гирифтанд. именно дар шаҳри Душанбе 17 нафар ва дар шаҳри ҳамон Хуҷанд худаш дар вилояти Суғ 10 нафар ба қайд гирифтагия. ҳамагӣ 32 тай. бародарони азиз, хутуна эҳтиёт кунем, дуогӯ бошем. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳи исмат худаш нигоҳ бидора. дар Тоҷикистон коме ки бисёр фур мегарда, исбусу дав талпо ки одамое ки бисёрам фур мегарданд. хутуна эҳтиёт кунем бародарон ва хоҳарону модарони гиромӣ ва ҳар касе ки дар муҳоҷират аст, дар Россия аст, дар ҷои именно дар Россия аст, дар Москва. бародарони азиз, хоҳарони гиромӣ, хутуна эҳтиёт кунем ва аз ҳамада духтури худтон худтон ҳастед. ҳеҷ кас шуморо парвои шумо надорад. хутун агар парвои хутун надошта бошед, ҳеҷ кас парвои шумо надорад. хутуна эҳтиёт кунед ва саломатитона простак барои корҳои мелчипелчӣ хел бугум ҷазир накунед, да ҳайф накунед саломатиётона. бародарон, хоҳарони гиромӣ, бемор мешед бо именно дами Россия бемор мешед. бо хабаро бисёр шунавидагем ки мебараншон гриппи тоқаам, гриппи холия мебаранд, ховуш мекунанд, як уколш мезананд, мурд тамом. 1 соат аст мега биё ҷинозата биги бира. барои ҳамқа ягон кас парвои мо шумо надорад. худмон бояд духтури худмон бошем. худмона хеле эҳтиёткорона ҳамаи чиза эҳтиёт кунем. да масалан берун мебро ҷой мераем ё хутаб идора када маска кунем, хеле бикаш, перчаткута бикаш. олма перчатка надорам. перчатката бикаш, перчатка надошта боши, хута дур бигия. корои хеле ифлосу пифлос нигоҳ мекунем. масалан ҷои ифлосия дист наза. хай масалан чи хеле ки гуфтагиян хеле духтуро тавсия додагиян. хутуна эҳтиёт кунед, эҳтиёткорона. карочи хутуна эҳтиёт кунед. дига ҷои хеле воимаву чиликзании хеле нест. бародарони гиромӣ, бар як укол метавонанд ки моро вобше нобуд кунанд. ози бемор мешавад, балниса меравад. хабаро ҳам хеле бисёр шунавидем ки балниса мераванд, ай пасшон соҳибошона зан мезананд ки бин мурдатон набарем. агар ҳеҷ касал нест, гриппи тоқай бебаранд дар балнисаи ҳами Россия. вобшета ҷонхалосиро бояд план буд кунанд. намедонам гов мекушанд ё чи хеле аз ранги қассоб борам. хеле мера як уколот мезанад, як лоилақова мезанад, ам рагт пактак ҷода мезанад, тамом 1 соат пас ҷонат гузори меброяд. барои ҳам хутуна эҳтиёт кунед бародарони азиз. ҷои шӯхиву чиш нестай. барои як грипп метавонанд ки шумо бошед, мо бошем, кум боша, фарқ надорад. мезанад як укол, тамом, ҷонат халос. гап зиёд шид бародарони азиз. мехостам ҳамин хабарро ба сами ҳамаи шумо бирасонам ки хутуна эҳтиёт кунед. именно барои хабари ҳаме ки 32 нафар ин бемории хитоӣ расида дар Тоҷикистон. инро хостам ба сами шумо бирасонам.
боқӣ монда дар паноҳи худованд бошед. Худо ҳамаи шуморо, ҳамаи мо муҳоҷироро дар паноҳи исмати худаш нигоҳбон бошад. паноҳи ҳамат ба худо. худтона эҳтиёт кунем, бо хабарҳои мо бошед. иншоалло ки хабарҳо ки баромад ба самъи ҳамаи шумо мерасонем. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо.